ҳарчи аз ниёгон барои имрӯзиён боқӣ мондааст, чун арзиши миллӣ ва сарвати бебаҳои аҷдодӣ пурсамар истифода мегардад ва урфу одатҳову анъанаҳои некро мардум имрӯз пурранигоҳ медоранд. наврӯз чун ҳамеша бо асолати некӯи худ дар миёни инсонҳо дӯстиву рафоқат ва меҳру муҳаббатро ба вуҷуд оварда ба пойдории сулҳу амният ва иттифоқӣ замина мегузорад. бо нигоҳдошти суннатҳои волои аҷдодӣ аз ҷашни фархундаву бедории табиат ва рӯҳу ҷони инсон воситаи пойдориву ҳомии халқу миллатҳоест, ки онро аз қадим ҷашну истиқбол мекунанд. наврӯз ки худ таҷассумгари урфу одат, суннатҳои неки ниёгон, пайвандгари меҳр миёни инсонҳост, ба хотири эҳтиром гузоштан ба ин арзишҳои миллӣ дар қатори ҳама мардуми тоҷик меҳмони аз кишварҳои дуру наздик омада низ дар рӯзҳои иду ҷашнвораҳо ба бар сару либосҳои мардуми моро мекунанд ва бо ин васила ба арзишҳои миллии мо арҷ мегузоранд. чун наврӯз мерасад, ҳама мавҷудоти зинда ҳаёти ҷадид меёбад ва соле ба поён мерасаду марҳилаи наву тоза оғоз мегардад. бузургдошти анъанаҳои тарихӣ ин ҷашни ниёгонро то ба имрӯз расонид ва ҷашнгирии шукӯҳу шаҳомати хосаро то ба имрӯз бар он зам гардонид, ки дар шакли наву тоза бо риояи қадимтарин суннатҳо дар сарзамини тоҷикон таҷлил мегардад. аз сарчашмаҳо бармеояд, ки наврӯз ҳанӯз аз ҷониби шоҳони ҳахоманишинӣ, ки асрҳои 6-7 пеш аз милод ҳукмрон буданд, гиромӣ дошта мешудааст ва дар замони ҳукмронии сулолаҳои мухталиф бо шаҳомату зебогии ороста ҷашнгирӣ мешуд. ҳар давлат ва шоҳон наврӯзро ба таври хоса ва оини неки наҷиб ҷашн мегирифтаанд. аз рӯи тақвими офтобӣ рӯзи нахустини моҳи фарвардин аст ва дар аксар кишварҳо ба 21 март, ки баробарии шабу рӯз мебошад, рост меояд. аз он ки кишварҳои зиёде ва халқу миллатҳои гуногун наврӯзро бо урфу одат ва анъанаҳои хоси худ ҷашн мегиранд, таи чанд соли охир мақоми ҷаҳониро касб кард. олимону донишмандон расидани офтобро ба нуқтаи аввали ҳамал аз ибтидои баҳору рӯзи нав медонанд. омӯзишу аз худ кардани паҳлӯҳои нуҳуфтаи ҷашнгирии наврӯз дар даврони собистиқлолии тоҷикистон аз ҷониби олимону донишмандони тоҷик дучанд гардид ва таи солҳои охир китобҳои тоза ба тоза оид ба таърихи пайдоиши он ба нашр расиданд, ки насли наврас асрҳо аз он баҳравар гардида, ҳамчун нигоҳдорандаи таъриху тамаддуни тоҷикон наврӯзро ҳамчун ҷашни зебои сол ва расидан ба як рӯзи нав истиқбол хоҳанд гирифт. иброҳими неъмат, беҳрӯз маҳмадалиев, ҷаҳоннамо.